Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд рӯз пеш чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов норӯзигии худро оиди ташкилоти Eagle FC ва оиди интервюи президенти ин ташкилот Шамил Зауров баён карда буд. имрӯз боша Шамил Зауров дар ин суханҳои Фаридун ҷавоби худро дод ва бояд гуфт ки нофаҳмоиҳо байни онҳо бадтар шуда истодааст ва дар ин навор мо суханҳои Зауровро пешкаш шумо мекунем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати Шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои бақувват кардани мардонагӣ, барои хунукзадагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риши мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати Шифофармо дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ма чунин мегӯм, шахсан худи ма ғашмгинии ӯро нафаҳмидам. барои чӣ ӯ корро оғоз кард? ба назарам ҳамаи чиз хуб буд. байни мо ягон нофаҳмоиҳо набуд ё ин ки ягон гапҳои дигар набуд. мо доимо якдигарро мефаҳмидем. якум маротиба вақте ки турнири мо барҳам хӯрд, Шлименко вақте ки осеб дошт, мо ҳамамон медонистем ки ӯ осеб дорад ва ӯ ин чизро чанд маротиба гуфта буд ки агар дастам соз шава, пас баромад мекунам. аммо мутаассифона дасти ӯ соз нашуд ва якбора бадтар шуд. мо медонем ки ӯ дар ҳамон турнир дасти худро шикаста буд. ӯ ҳаво нест, чӣ хеле ки Фаридун ӯро номид. Шлименко ҷанговаре нест ки аз ҷангҳо даст кашад. Фаридун ӯро ҳаво номид, аз сабабе ки ӯ аз ин муҳориба даст кашид. баъди ин мо албатта ки барои ӯ рақиби дигар ёфтем, аммо мутаассифона бо сабабҳои маълум дар ҷаҳон мо маҷбур шудем ки турнирро кӯчонем. турнирро кӯчондем ва ҳама ҷангвароне ки бояд дар ин турнир баромад мекарданд, ба ма, ба коргарои мо ва матчмекерҳои мо занг мезаданд ва мепурсиданд ки кай турнир мешавад. ва ма қарор баровардам ки ҳар чӣ зудтар турнир гузаронам. дар ҳол баъди Рамазон ма қарор баровардам ки турнир ташкил кунам ва ма ҳамаро хабардор кардам. якум Фаридун отказ кард, баъд дигар бачаҳо отказ карданд. гуфтанд ки баъди Рамазон барои омода шудан вақти кам аст. мо фаҳмидем ва ба ягон кас ягон чиз нагуфтем. мо гуфтем ки майлаш бачаҳо, вақт кам аст, пас биёин моҳи июл ташкил мекунем. рӯзи 15 июл саҳнаи турнирро гузоштем ва боз ҷамъ кардани кардро оғоз кардем. мо боз ба ӯ занг задем. ӯ боз ба мо гуфт ки осеб дорад. баъди ин чиз мо нагуфтем ки ӯ ҳаво аст ё ин ки ягон чизи дигар. мо дар саҳифаҳои иҷтимоӣ дида истодаем ки ӯ тамрин карда истодааст ва вақте ки ӯ чунин суханҳо мегӯяд, ин маънои онро дорад ки ҷангидан намехоҳад. ягон проблема набуд. дар ҳамон интервю ман ягон гапи бад гуфтагӣ нестам ку. мо гуфтем ки ӯ барои ҷанг тайёр нест. мо камарбанди муваққатӣ ташкил мекунем. касе ки чемпиони муваққатӣ мешавад, бо Фаридун меҷангад. ман ин ғашмгинии ӯро намефаҳмам. барои чӣ ӯ корро оғоз кард? ман фикр мекунам ки ин корҳоро худи ӯ не. шояд ки касе дигар ба ӯ чунин гуфта бошад, ё шояд ӯ чунин фикр карда бошад ки бо мо чунин корҳо карда мешавад. аммо не, бо мо чунин кор кардан дар кор нест. мо на танҳо ба ӯ, балки ба ягон кас иҷозат намедиҳем. ӯ шартнома дорад. ӯ дар он ҷо барои ҳамаи муҳорибаҳо имзо мондааст ва дар пеш аз рӯи шартнома ӯро як муҳорибаи дигар интизор аст. қоидаҳои шартномаро иҷро кун ва баъд куҷое рафтан мехоҳӣ рав. ман нагуфтам ки ӯ дар пушти мо бо дигарон маслиҳат кард ки дар куҷое муҳориба гузаронад. мо оиди ин чиз гап назадем ку. а ӯ боша имрӯз мегӯяд ки ба ӯ маблағ надоданд. масалан маоши ӯ чунин аст: барои баромадан як миқдор пул, боз илова бонус барои ғалаба. агар мо ба ӯ бонус барои ғалаба надодем, ин маънои ӯро надорад ки мо ба ӯ 50% маблағро додем. мо ба ӯ барои баромад пул додем. ӯ ҳатто намедонад чӣ гуфта истодааст. агар одам фаҳма, бояд донад ки барои баромад як миқдор пул аст, а барои ғалаба боша бонуспулӣ. мо ба ӯ пул барои баромад додем, билет гирифтем, ӯ ба ин турнир омада тамошо кард ва баъд пулҳои худро гирифта рафт. ҳамон вақт ягон шикоят набуд ку. ай имрӯз ӯ мегӯяд ки ба ӯ пули кам доданд. вақте ки ӯ дар шартнома имзо монд, ӯ дид ку ба ӯ чанд қадар пул медиҳанд. аммо ман боз як чиз дигар мегӯм. вақте ки мо муҳорибаи ӯро бо Шлименко ташкил кардем, дар шартномаи ӯ як миқдор пул буд. ман шахсан худам маоши ӯро 2 баробар зиёд бардоштам.
чунки муҳориба бо Шлеменко муҳорибаи калон буд. Шлеменко ҷангвари машҳур аст ва мо маоши Фаридунро бардоштем. ӯ худаш ин чизро хуб медона. ҳама медонад ки мо маблағи калон ба монанди UFC дода наметонем. аммо гуфтан дар кор нест ки кам аст. пули кам медиҳанд, пас дар дигар ҷо ҷанг кун. шартномада имзо мондан дар кор набуд. Проблема дар чист? агар ба ӯ маъқул набоша, намедонам. шартномаи худро иҷро кун ва баъд чӣ коре ки хоҳӣ кардан гир. барои ҳамин ман ғашмгинии ӯро намефаҳмам. оиди оне ки мо 3 маротиба отказ кардем ки ӯ дар дигар ташкилотҳо баромад кунад, ин рост нест. вақте ки ман ба ӯ саҳнаи турнир додам, ӯ аз ин муҳориба дар моҳи май отказ кард ва баъди ин вақте ки саҳнаи июлро додам, ӯ боз отказ кард ва баъд хост ки дар дигар ҷо баромад кунад. ин чизро чӣ гуна фаҳмем? фаҳмо, агар ки мо ба ӯ саҳнаи муҳориба надиҳем, ӯ метавонад пирса ва дар дигар ҷо баромад кунад. аммо ӯ чемпион аст, ӯ дар дигар ҷо набояд ҷангад. мо ин чизро ба дигар ҷангварҳо иҷозат медиҳем. а ба ӯ чӣ гуна мо иҷозат диҳем? ӯ чемпион аст. мо ба ӯ саҳна додем, а ӯ ба мо мегӯяд ки осеб дорад. аммо дар дигар ҷо баромад кардан мехоҳад, бо Миниёв бо қоидаҳои бокс ва боз дар дигар ҷо. ин чизро чӣ гуна фаҳмем? барои ҳамин мо ба ӯ гуфтем ки не, ту дар дигар ҷо намеҷангӣ, ту бояд камарбанди худро ҳимоя кунӣ. ва ӯ пурра отказ кард ки осеб дорад. мо гуфтем ки шуд, осеб дорӣ, истироҳат кун. дар ин ҷо бачаҳо барои камарбанди муваққатӣ меҷанганд ва агар баъдан низ баромад кардан нахоҳад, пас бигзор ки интизор шавад ки муҳлати шартномаи ӯ тамом шавад. дигар мо чӣ кор кунем? медонӣ, мо бо онҳо рафтори хуб кардем. онҳо фикр карданд ки чунин рафтор карда метавонанд, аммо ин гуна кор кардан дар кор нест. агар ки онҳо чунин рафтор кунанд, пас мо аз онҳо дида бадтар рафтор карда метавонем. ҳама чизе ки аз мо вобаста аст мо иҷро карда истодаем. ҳар дафъа дар саҳифаҳои иҷтимоӣ гуфтан дар кор нест ки ба ман ин чиз ё он чизро надоданд. агар чунин бошад, пас вақте ки ман ба менеҷери ӯ занг задам, барои чӣ телефонро набардошт ва то ҳол ба ман баргашта занг задагӣ нест? аоиди оне ки ӯ гуфт ки ҳамаи пулҳои коркардаашро дар ташкилоти мо бармегардонад. агар ки мо ӯро аз шартнома озод кунем, ман чунин мегӯм. ин корҳоро дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳал намекунӣ. ӯ менеҷер дорад, одамҳои худро дорад. ба ман занг занед ва дар як ҷо нишаста суҳбат мекунем. чизе ки аз дасти мо меояд мо мекунем. аммо ӯ ба саҳифаҳои иҷтимоӣ баромада ин суханҳои ифлосро навишт ва ҳамаи тоҷикони ҷаҳон маро отметид карда истоданд, гӯё ки ман ҳуқуқҳои ӯро вайрон карда бошам. вақте ки ӯ ба лигаи мо омад, ӯро ҳеҷ кас намешинохт. мо ӯро бардоштем. дар ҳар як турнир дар чорабиниҳои асосӣ ӯро мондем. мо номи ӯро барои худи ӯ кардем. мо ба ӯ маблағашро медодем. пулҳои калон набуд, аммо ба ҳар ҳол мо маблағи ӯро медодем ку. а имрӯз боша мегира бо мо чунин рафтор мекунад. ҳозир акнун агар онҳо биёянд, мо шартҳои худро мемонем. акнун ба мисли пештара рафтор намекунем. акнун қоидаҳои шартномаро иҷро мекунад. ҳозир онҳо бояд ки бо мо бо алоқа бароянд ва ягон роҳи ҳалли масъаларо ёбанд. агар ки не, пас ӯ интизор мешавад. агар ки ӯ аз ҷангҳо отказ кардан гирад, пас ӯ интизор мешавад. ӯ аз рӯи шартнома маҷбур аст ки ин корро кунад. бигзор ки шартҳои шартномаро иҷро кунад ва агар ки нахоҳад, пас бигзор ки бе ҷангҳо интизор шавад. ӯ мегӯяд ки ба ӯ пул дар кор аст, оилаашро бояд хӯронад, пас баромад кун. мо намегӯем ки ӯ тарсид. ҳамон интервюро тамошо кун. ман ягон маротиба гуфтагӣ нестам ки ӯ тарсид ё ин ки отказ кард ё намехоҳад. журналист аз ман пурсид ки ягон муноқиша байни шумо ҳаст? ман гуфтам ки не ва ман худам намедонистам ки ӯ отказ карда истодааст. ба ман гуфтанд ки ӯ осеб дорад. ман гуфтам ки ягон проблема нест бачаҳо. бигзор истироҳат кунад ва кадоме ки соҳиби камарбанди муваққатӣ мешавад, бо ӯ меҷангад. ман чанд маротиба ҳамон интервюро тамошо кардам. ягон чизи бад. ман оиди ӯ гуфтагӣ нестам ки ӯ ин гуна рафтор карда истодааст. шояд касе ба ӯ дигар гуна фаҳмонда бошад ё ин ки ӯ нафаҳмида бошад. албатта ки ҳозир ман низ эҳсосотиам. бисёр мухлисони тоҷик ба ман менависанд, гӯё ки мо ҳуқуқҳои ӯро вайрон карда истодаем. ман наметавонам ки ба ҳар яктаи онҳо фаҳмонам. нишаста ба ҳар яктаи онҳо нависам ва фаҳмонам ки не, ин гуна нест, ҳамаи кор дигар гуна аст. онҳо набояд ки ин гуна корҳоро иҷозат диҳанд. имрӯз ӯ бо мо чунин рафтор кард, а пагоҳ дигар лига пеш аз оне ки бо ӯ шартнома банда, фикр мекунад ки раваду бо мо низ чунин рафтор кунад.
бояд ҳама якдигарро фаҳманд. мо бояд ӯро фаҳмем, ӯ боша бояд моро фаҳма. як турнири қатъшуда набояд ки сабаб шавад. барои ҳамаи онҳоро интизорем. агар онҳо хоҳанд, якҷоя нишаста суҳбат мекунем.